Карим бо доштани 91 сол ҳоло ҳам ба замин ҳамчун фарзандбор эҳтиром дорад ва дар замини назди ҳавлигии хеш ба парвариши навъи каримии сурх ки бевосита бо заҳматҳои ин шахсияти кишоварз ба даст омадааст, ба парвариши анор машғул аст ва ҳудуди масоҳати заминии хоҷагии ин шахсияти шарафманд 1 гектарро ташкил медиҳад ва дида метавонед ки дар ин ҷо анорҳои ин хоҷагӣ ғарқи ҳосил мебошанд ва ба гуфти хоҷагидор дар гули якум анорҳои ин боғ ҳатто аз 1.5 кило зиёдтар вазн мегиранд ва талабгорони анори навъи каримии сурх дар ҳудуди вилоят ҳатто ҷумҳурӣ шумораи талабгорони худро дорад ва дида мешавад ҳар нафаре ки бо замин дилгармӣ дошта бошад, заҳмати зиёд кунад ва агротехникаи парвариши анору дигар маҳсулотҳоро дуруст ба роҳ монад, ҳосили фаровон ва ранҷи кашидааш барҳадар намеравад ва зиндагиаш ҳам шоиста сипарӣ мегардад.